дар саҳифаи таърихи тоҷикон воқеаҳо ҳодиса ва санаҳое мавҷуданд, ки бисёр арзишманд ба шумор мераванд. Агар яке аз ин гуна санаҳо ин рӯзи истиқлолияти давлатӣ бошад, дигаре рӯзи ваҳдати миллӣ аст. Ба имзо расидани созишномаи миллии истиқлоли сулҳи Тоҷикон санаи 27 июни соли 1997 дар шаҳри Москва дар ҳаёти сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ, иқтисодӣ ва маънавии халқи тоҷик дигаргуни куллӣ ба вуҷуд овард. Таве аз ҷониби президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон низ зикр мегардад. Таърихи башарият нишон медиҳад танҳо давлат ва халқҳои умри нисбатан дарозтар диданд, ки онҳо аз имконотҳои дар ихтиёр доштаашон пурра ва дурусту оқилона истифода карда, наслҳои наву донишманду эҷодкор, худшиносу худогоҳ ба шароити нави таърихи тобовар ва содиқ ба ормону ҳадафҳои давлати соҳибистиқлолро тарбия карданд. ҳамин тавр дар ин пайваст моро зарур аст, ки аз дастовардҳои шароити ҷаҳонишавӣ дуруст истифода карда, мутобиқати онро ба манфиатҳои миллӣ ба ҳуввияти миллӣ дар асоси гузоштани арш ба аслу насаби хеш таъмин созем. барои ояндагони худ ватан ва мулкеро мерос гузорем, ки боиси ифтихори онҳо буда, барояшон шароити беҳтарини зисту зиндагиро фароҳам орад, зеро онҳо барои ин ватан ва ин мулк, ки номаш Тоҷикистон аст, барҳақ ҳуқуқ доранд. иди ваҳдати миллӣ, иди ҳамдилию бародарӣ ба кулли мардуми сарбаланди тоҷик мубораку фархонда бод. дар ҳифзи ин неъмати бебаҳо, фарҳангу тамаддуни азалии халқи тоҷик, маданияти халқи кӯҳану сарбаланди тоҷик, мо бояд ҳамеша саҳмгузор бошем. 22 соли бародарӣ, ҳамзабонию ҳамдилӣ муборак бошад ҳамватанони азиз.